салом ва бо умеди як рӯзи пурбори дигар бинандагони азиз шуморо ба тамошои барномаи сархати рӯйдодҳо даъват мекунам. имрӯз 29 июл аз он мегӯям ки хатлон ба вазъи нави сиёсӣ ва иқтисодии афғонистон омода мешавад. дар ноҳияи ҷайҳун ба бунёди паноҳгоҳ шурӯъ карданду танкҳои русия барои тамрин дар марз саф кашиданд. ҷо байден мегӯяд амрико аз талоши мардуми беларус барои демократия дастгирӣ мекунад ва иззатамон барои 2 моҳи дигар дар боздошт мемонаду муҳоҷирони ҷангҷӯро аз русия депорт хоҳанд кард. дирӯз бинобар баланд шудани ҳарорати ҳаво як пораи хурди пирях дар кӯҳҳои сугати минтақаи лағш канда шуд. дар натиҷа яхпора маҷрои дарёи тугат ва сурхобро баста, об аз соили дарё берун рафт ва қисмате аз рӯи ваҳдат лағш қирғизистонро зер намуд. дар пай кормандони роҳ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи лағш оқибатҳои офати табииро бартараф карданд. равои нақлиёт барқарор гардида, сатҳи оби дарёи сурхоб назорат карда мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд ин ҳодиса талафот ва харобӣ надоштааст. бино ба ислоҳи маркази обуҳавошиносӣ то 31 июл дар тоҷикистон ҳавои гарму хушк боқӣ мемонад. дар як қатор минтақаҳои кишвар эҳтимоли фаромадани селҳои пиряхӣ мавҷуд аст. дирӯз дар ҳоле ки вазири мудофиаи русия Сергей Шойгу барои ширкат дар шӯрои вазирони дифои кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай ба Душанбе омад, округи марказии нирӯҳои мусаллаҳи Русия эълон кард ки ин кишвар интиқоли нирӯҳояшро ба марзи Тоҷикистону Афғонистон ба поён расонд. низомиёни пойгоҳи 201 ба тамрингоҳи ҳарб майдон расиданд ки дар 20 километри аз марзи Афғонистон ҷойгир мебошад. қарор аст дар машқҳои муштараки ҳарбӣ ки дар давоми 2 ҳафтаи оянда давом мекунад, 1500 низомиёни Русия, Тоҷикистон ва Узбекистон иштирок намоянд. раиси ноҳияи ҷайҳун дар бораи бунёди паноҳгоҳ барои фирориёни афғон тафсилот додааст. абдулҳафиз одинозода зимни нишасти хабарӣ гуфтааст, сохтмони паноҳгоҳ дар ҷамоати 5 оғоз ёфт. барои бунёди бошишгоҳ беш аз 2 гектар замин ҷудо шуда, маблағ ба хотири бардоштани девори атрофи он аз буҷаи вилоят сарф мегардад. ба гуфтаи мақомдор, худи урдугоҳ аз ҳисоби давлати Тоҷикистон ва манбаъҳои дигар сохта мешавад. одиназода инчунин дар бораи вазъи марзи Тоҷикистону Афғонистони суҳбат карда гуфтааст, он чизе ки дар он сӯи марзи 5 мегузарад кори дохилии кишвари ҳамсоя буда, дар ин тарафи сарҳад оромист ва мардум ба кори рӯзмарраи худ машғул мебошанд. ба қабли мақомоти ноҳияи 5 бо вуҷуди муташаннид шудани вазъ дар Афғонистон, моҳҳои охир расидани тир ва ё гулӯла ба тарафи Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст. дар сурати ба амал омадани таҳдид дар минтақа ҳудуди 1000 сарбоз ва афсарони эҳтиётӣ сабти ном шудаанд. дирӯз дар қасри сафед президенти амрико ҷо байден раҳбари мухолифи беларус Светлана Тихановскаяро ба ҳузур пазируфта. баъди мулоқот иброз дошт ки амрико талошҳои мардуми беларус барои демократия ва ҳуқуқи башарро дастгирӣ мекунад. Тихановская ки ҳоло дар ғурбат ба сар мебарад, дар суҳбат бо телевизиони «Настоящее время» гуфт, суҳбаташ бо байден кӯтоҳ вале пурмуҳтаво буд. ӯ афзуд, дар симои байден шахсеро дид ки ба сарнавишти мардуми беларус бетафовут нест. Тихановская таъкид кард ки дар суҳбаташ бо президенти амрико паёми мардуми беларусро расонида хотир нишон кардааст ки муборизаи беларусҳо сиёсати ҷуғрофиёӣ нест. пешвои мухолифини беларус бо ҳадафи дарёфти пуштибонии бештар аз ҷунбиши демократии беларус дар муборизааш бо раҳбари худкома Александр Лукашенко 18 июл ба амрико сафар кард. муҳлати тафтиши парвандаи Иззат Амон, ҳомии боздоштшудаи муҳоҷиронро ки ба қалоби муттаҳам аст, барои 2 моҳи дигар дароз карданд. қарорро додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт рӯзи 27 июл содир намуд. пештар мақомоти додистонии кӯл гуфта буданд ки парвандаро то охири моҳ ба додгоҳ мефиристанд. як манбаъ дар раёсати тафтишоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, муҳлатро бо дархости муфаттиши парванда Сипер Сафаров тамдид карданд. мусоҳиби мо тасмимро ба масъала
масъалаи рӯбарӯ кардани даъвогарон бо Иззат Амон рабт дод. Иззат Амон аз моҳи марти имсол дар боздошт аст. Ин бори севум аст ки муҳлати таҳқиқи парвандаашро дароз мекунанд. пайвандони Иззат Амон бо шунидани ин хабар нигарон шуданд. писараш Муҳаммад Юсуф Холов мегӯяд инак 2 моҳ мешавад ки бо падараш мулоқот накардааст. баръакси ин ба бовари вакили мудофии Иззат Амон Саид Буҳроншарифов бо эълони авф ба муносибати 30-солагии истиқлол парвандаи Иззат Амон шонси 100% шомили ин қонун шуданро дорад. додгоҳ як корманди маҳбас дар Тоҷикистонро барои суҳбат бо Муҳаммад Иқболи Садриддин ва Ҳусейн Ашуров ки мавриди пайгард қарор доранд ба 7 соли зиндон маҳкум намуд. тибқи хабарномаи Дӯстони Кул, Мирзоев Абдусаттор вазифадор шуда аз зимни оғоз гардидани инқилоби ба нақша гирифта дар ҳолати сар задани ошӯби маҳбусон дар муассисаҳои ислоҳии Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ воситаҳои алоқа ва қувваи барқро хомӯш кунад. назари бевоситаи Мирзоев дар бораи иттиҳом ва ҳукм маълум нест, вале Муҳаммад Иқболи Садриддин дар суҳбат бо пойгоҳи Помдод гуфтааст ки аслан Мирзоевро намешиносад. вазорати корои дохилии Русия ҳушдор медиҳад шаҳрвандони хориҷие ки дар занозаниҳо иштирок мекунанд на танҳо аз Русия ихроҷ, балки мамнуъул вуруд хоҳанд шуд. ба гуфтаи ин ниҳод дар Русия ҷанҷоли оммавии муҳоҷирон зиёд шудааст. чунин ҳолатҳо дар Москву Санкт-Петербург, вилоятҳои Москав, Амур, Свердловск ва ҷумҳурии Доғистон сабт гардидааст. баъзе ин ҷанҷолҳо хушунат ва ҳамла ба намояндагони мақомотро дар пай доштааст. ҳамчунин ширкатдорони занозаниҳо роҳҳоро баста ба иншооти шаҳрӣ зарар расонданд. дар вазорат иброз доштанд аксарияти ин муҳоҷирони ҷангҷӯ муҷозот гардиданд. онҳо 15 рӯз дар ҳабси маъмурӣ буда сипас аз Русия депорт шуданд. роҳи Русия барои онҳо минбаъд баста аст. хотиррасон мекунам дар ин авохир ҷанҷоли гурӯҳи зодагони Осиёи марказӣ дар назди метрои Кузбин ки дар таърихи 12 июл аз ҳама калонтарин буд. дар ҳамин ҳол расонаҳои русӣ менависанд ки шаби 27 июл муҳоҷирон дар яке аз кӯчаҳои марказии шаҳри Санкт-Петербург низ занозанӣ карданд ки ба муҳорибаи бидуни қоида шабоҳат доштааст. дар Москав як муҳоҷирзани тоҷики 49 соларо 10 корд заданд. ба навиштаи сомонаи русии 360 суиқасд ба ҷони ин зан ки аз ӯ Зулфия ном бурда мешавад барои марги як гурба сурат гирифтааст. ҷабрдида ки ҳоло дар ҳолати вазнин дар бемористон аст, ним соли пеш ба корҳои хона як пиразани рус кӯмак мерасондааст. баъди аз хона рафтани ӯ чанде баъд гурбаи ин оила мемирад. писари соҳибхона дар марги ҷонвар муҳоҷирзани тоҷикро гумонбар медонад ва таи чанд моҳ нақшаи куштани ӯро мекашад. рӯзи 27 июл ин мард ҳамчун хаткашон ба хонаи зани тоҷик омада ба қафаси синааш 10 зарби корд мезанад ва фирор мекунад. гумонбар дар ин ҷиноят боздошт шудааст, вале модараш гуфтааст ӯ бемории равонӣ дорад. оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон аз тасарруфи беш аз 40 миллион сомонӣ дар шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе хабар дод. Фаридун Маҳмадзода, як масъули ин оҷонсӣ, дирӯз дар нишасти матбуотӣ гуфт, аз 40 миллион зарари молии шабакаҳои барқии пойтахт танҳо 7 миллионаш ба фоидаи буҷа баргардонида шудааст. ӯ афзуд дар робита ба ҷинояти тасарруфи маблағҳо нисбати 9 корманди шабакаҳои барқи Душанбе парвандаи ҷиноятӣ боз шуд. шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе қаблан як идораи зертобии ширкати барқи тоҷик буд. дар ҳамин ҳол Сулаймон Султонзода, раиси оҷонсии мубориза бо фасод гуфт, дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар пайи санҷишҳояшон дар зерсохторҳои ширкати барқи тоҷик беш аз 13 миллион сомонӣ зарари молӣ ошкор намуданд. созмони ҷаҳонии тандурустӣ эълон кард дар даври дуввуми маъракаи ваксинзанӣ ба зидди фалаҷи атфол дар Тоҷикистон ки рӯзи 5 июл ба поён расид, беш аз 1 миллиону 200 ҳазор кӯдак ваксина гирифтанд. ин маърака баъди он оғоз шуд ки моҳи ноябри соли гузашта дар кишвар чанд мавриди сирояти фалаҷи атфоли нави дуввум дар вилояти Хатлон сабт шуд. дар баёнияи созмон ки рӯзи 26 июл нашр гардид омадааст, ин намуди беморӣ аз он нави фалаҷ будааст ки дар Покистон зиёд мушоҳида мешавад.
بینندگان عزیز، حالا برایتان درباره قربی رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. بانک ملی برای امروز 29 ایول $1 و 11 سومانی و 32 درم و 1 یورو را 13 سومانی و 35 درم تعیین کرده است. امروز 1000 روبل روسی 153 سومانی و 40 درم ارزش دارد که نسبت دیروز 20 درم زیادتر میباشد. دوستان عزیز، خبرهای از این بیشتر را 3 ساعت پس در برنامه اخبار آزادی تقدیمتان خواهم کرد. تا ملاقات نوبتی خود را احتیاط کنید و براری کنید.